тамошобинони азизу арҷманд, ассалому алайкум. шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем. умедвор ҳастем ки хуб ва солимед ва чун ҳамешагӣ ҳафтаи як маротиба барномаи тандурустии тавсияи табибонро тавассути телевизиони ҳафт ситора пешкаши ҳар яки шумо мегардонем. дар ҳар барнома мо бобати як бемории суҳбат мекунем ва мутахассисони варзидаи соҳа, яъне духтурони пуртаҷриба бобати пайдоиш, пешгирӣ ва умилҳои сарзадани ин ё он беморӣ маълумотҳои хешро пешниҳод мекунанд. ҳадаф аз омода кардани ин барнома каме ҳам бошад ҳар яки шумои азизро маълумотдор намудан аст. ва ин шом мо тасмим гирифтем дар меҳмонии барномаи хеш муҳтарама тухтабоева Манзура Усмоноваро даъват карда бошем. духтури амрӯзи занона, ҳамзамон корманди беморхонаи ноҳияви рақами 3 ҷамоати Ҳайдар Усмон мебошад. мавзӯе ки мо мехоҳем тӯли чанд дақиқа бо меҳмони барнома дар суҳбат истода бошем, ин худ модари солим, насли солим аст. тамошобинони азизу арҷманд, хотиррасон мекунем ки ин шом дар меҳмонии барномаи мо муҳтарама тухтабоева Манзура Усмоновна, духтури амрӯзи занонаи беморхонаи ноҳияви рақами 3 ҷамоати Ҳайдар Усмонов мебошанд. ва мо ин навбат тасмим гирифтем бобати мавзӯи модари солим, насли солим суҳбате дошта бошем. ва хуб муаллими азиз, даъвати шуморо ба барнома хушомадед мегуфтем. ва инҷо аз мавзӯи интихоб намудаи барнома низ муаллима бармеояд ки агар модар солим бошад, насл ҳам солим таваллуд мешаванд. ва ман инҷо мехостам андешаи шуморо дар оғози суҳбат шунавида бошем. марҳамат. албатта чуноне ки гуфтед, аз модари солим кӯдики солим ба дунё меояд. барои ҳамин ҳамаи коркунони тиб ҳаракат доранд ки аз модари солим кӯдики солим ба дунё орад. дар марказҳои солими репродуктивӣ ин мавзӯъро бисёр дида мебароем ва дар марказҳои солими репродуктивӣ ҳамаи табибон ҳаракат доранд ки ҳамин ҳам модар ҳам кӯдак солим ба дунё ояд. ва хуб муаллима, ман мехостам пеш аз оне ки чун қайд кардед, агар хоҳем ки насли солим ба дунё ояд, бояд мо чӣ корҳоро анҷом дода бошем. ва инҷо низ бовар дорем ки саҳми модарон нисбат ба падарҳо зиёдтар аст. ва пас мо чӣ кор бояд кунем то оне ки дар минбаъда гӯем насли солим аз духтаре ки дар як оила тарбия меёбад таваллуд шуда бошад? албатта чуноне ки ҳамаи мо шумо нағз медонем, пеш аз он ки духтарро оиладор мекунанд, албатта аз муоинии табибон, ҳамаи табибон гузаронида шуда пеш аз ҳама саломатии онҳоро ба назар гирифта мешавад. барои ҳамин вақте ки аз муоинии табибон духтаронро пеш аз оиладорӣ мегузаронем, ин ба манфиати ҳам мову шумо, ҳам он оилае ки духтар албатта арӯз шуда меравад, ин бисёр хуб мешавад. барои ҳамин пеш аз оне ки масалан оиладор мекунанд, табибон аз муоина мегузаронанд он бемориҳое ки дар вақти наврасии духтарча дошт ё ҳамон арӯзшаванда дошт муайян карда шуда, баъд пеш аз оиладорӣ табобат карда мешавад. он оилае ки вай ба ҳамон ҷо арӯз шуда меравад, он оила ҳам медонад ки ин духтарак масалан чӣ хел беморӣ дорад. оянда барои модаршавӣ, барои модар шудан, албатта он бемориҳое ки духтарча дорад бе ягон ориза гузаштанаш лозим. барои ҳамин ҳамаи онҳое ки масалан оиладор шуданиянд, мо тавсия медиҳем ки пеш аз оиладоршавӣ албатта аз ҳамаи муоинии табибон гузашта баъд оиладор шавад. ва инҷо муаллими азиз, дар ҳоле ки духтараке ки гӯем як оила барпо мекунад, аз ташхиси табибон мегузарад, дар баъзан ҳолат мешавад, албатта мешавад, шуд ташхисҳо муайян кардан як намуди бемориро аз ана ҳамон духтараке ки дар минбаъд мехоҳад арӯсак шавад пайдо кардан, пас бояд муолиҷаи пуррагӣ гирад? албатта муолиҷа гирифтанашон лозим, чунки вақте ки дар вақти ҳомиладорӣ агар ҳамон духтарча ягон хел беморӣ дошта бошад, дар вақти ҳомиладорӣ албатта беориза намешавад. барои ҳамин пеш аз ҳомиладорӣ албатта табобат гирифта баъд ҳомиладор шавад беҳтар. ташаккури зиёд. ва инҷо ман мехостам муаллими азиз албатта бобати марҳилаҳои аз саргузаронии
ҳомиладорӣ низ як андешаи шуморо шунавида бошем. чигуна бояд бошад? бояд ягон реҷаи муайян дошта бошад, ғизоҳои муайян дошта бошад? инҷо шояд соати хоби дароз бошад ё кӯтоҳ бошад, инҷо чизҳои дигар аст. албатта дар марҳилаи аввали ҳомиладорӣ мо ба ҳамаи ҳомиладорон тавсия медиҳем ки то 12 ҳафтаи ҳомиладорӣ туршии фолатро истеъмол намоянд, чунки ин нуқсони ва найчаҳои асаби модарзодиро пешгирӣ мекунад. барои ҳамин то 12 ҳафтаи албатта ҳаминро тавсия медиҳем. вобаста ба оризаҳое ки дар вақти ҳомиладорӣ мешавад, ба таъинотҳои худро пешниҳод мекунем. ва чун аз рӯи таҷрибаҳои шумо бештар кадом бемориҳо рӯбарӯ мешаванд дар марҳилаҳое ки ана ҳамун арӯсак гӯем ин марҳиларо аз сар мегузаронанд ва кадоме бештар аст? акнун вақте ки зан духтарак ҳомиладор мешавад, мо дар вақти ҳомиладорӣ скрининг мегузаронем аз рӯи стандартҳои миллӣ. дар вақти скрининг гузарондан он нуқсонҳои модарзодӣ ки дар тифл дида мешавад, мо албатта пешакӣ муайян карда метавонем ки тифл чӣ хел нуқсон дорад. барои ҳамин вақте ки скрининги тифлро мо муайян мекунем, мебинем, баъд ба ҳамон нигоҳ карда агар нуқсон ҳозир бисёр нуқсонҳо табобатшаванда, лекин баъзе нуқсонҳое ки масалан гидроцефалия ҳаст, инҳоро барои исқоти ҳамли пешакӣ таъинот медиҳем. ташаккури зиёд. ва хоб тамошобинони азизу арҷманд, бори дигар шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем ва хотиррасон менамоем ки ин шом дар суҳбати мо муҳтарама тухтабоева Манзура Усмоновна, духтури амрози занонаи беморхонаи ноҳияви рақами 3 ҷамоати Ҳайдар Усмонов ташриф оварданд. ва инҷо ман мехостам муаллими азиз андешаи шуморо бобати боз як чизи дигаре ки имрӯз бештару бештар мо шояд рӯбарӯ ҳам шавем ва мегӯянд ки бистарӣ кунонидани ана ҳамун арӯсакон дар шӯъбаи аворизҳои ҳомиладорӣ дар кадом ҳолат ва дар кадом муддат, яъне чанд вақт тӯл мекашад? албатта бистарӣ кунонӣ ба шӯъбаи аворизҳои ҳомиладорӣ вобаста ба шикоятҳои зани ҳомиладор вобастагӣ дорад. масалан, агар дар вақти ҳомиладорӣ хунравӣ аз маҳбал дида шавад, бисёр обӣ, камобӣ ё ин ки дигар бемориҳо дида шавад, агар вобаста ба шикоятҳои зан мо ба шӯъбаи аворизҳои ҳомиладорӣ бистарӣ мекунонем. ва онҷо муаллими азиз, муҳлати муолиҷа аз чанд то чанд рӯз тӯл мекашад? муҳлати муолиҷа ин вобаста ба шикоятҳои бемор ва таҳлилҳои гузаронидаи мо. ва гуфта метавонем муаллима кадом намуди бемориҳо барои ана ҳамон занони ҳомила хатар доранд? бисёртар бемориҳое ки мо экстрагениталӣ мегӯем, ана ҳамиҳо бисёртар хатар дар вақти ҳомиладорӣ ба занҳоро дорад. хуб, бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. хуб, инҷо муаллими азиз, ман мехостам андешаи шуморо бобати оне фаҳмида бошем ки хо нохо бемориҳое ҳастанд ки як гурӯҳи бемориҳое ҳастанд ки метавон дар шароити хона, яъне муолиҷа кард. ва баъзан бемориҳое ҳастанд ки ё худгӯем қисми зиёди бемориҳо ҳастанд ки ҳатман бояд зери назорати табибон бошем. ва оё чунин лаҳзаҳо низ буданд дар таҷрибаи чандинсолинаи фаъолияти шумо? як нафар гӯем зане ки марҳилаи ҳомиларо аз сар мегузаронад, гӯем ҳис кард дар ҷисми худ дардҳоро ҳис кард, гӯем шояд камхунӣ бошад, шояд гӯем камҳаракатӣ бошад, нороҳатӣ бошад, дар ҷисми худ ҳис кард ва ба инобат нагирифт, пас аз чанд рӯзи дигар бо ҳолати вазнинтар муроҷиат карда бошад. буданд чунин лаҳзаву ҳолатҳо дар таҷрибаи шумо? албатта чунин ҳолатҳо бисёр мешаванд. вақте ки зан бо камхунӣ ҳомиладориро мегузаронад, албатта ҳам барои тифл, ҳам барои зан ин бисёр як оризаҳоро мебиёрад, чунки тифле ки пайдо мешавад, албатта бо камхунӣ таваллуд мешавад. барои ҳамин дар вақти таҳлилҳо муайян карда мешавад ки дар зан камхунӣ дида мешавад, албатта он таъинотҳое ки табибони минтақавӣ ё марказҳои солими репродуктивӣ таъинот медиҳанд, албатта онҳоро истеъмол карданашон лозим. ё ин ки занҳое ки масалан бо ҳомиладориро бо фишорбаландӣ
و میگذرانند. البته در تحت نظارت طبیبان البته ایستادنشان لازم، چونکه وقتی که فشار بلندی رو در وقت حامله داری در وقتش طبابت نگیرند یا تحت نظارت دکتران نباشند، البته در وقت تولد عریضه های بسیار دیده می شود. و اینجا معلم می توانیم گفت که کدام بیماری هایی هستند که بیشتر هنگام تشخیص گذرانیدن از زنان حامله به نظر می رسند؟ البته حضور چنانی که گفتیم این بیماری کمخونی، بعد بیماری‌هایی که مثلا جلوی قلب و رگ‌ها دیده می شود بسیارتر در زنها وقتی که در وقت تشخیص و تحلیل ها اینها معین کرده می شوند، البته تو اون طبیبانی که این تحلیل ها رو تشخیص ها رو گذرانیدن اجازه ندهند زنها نباید که حامله دار شوند، چون که وقتی که به نظارت دکتر یا به تعیینات دکتر وقتی که حامله دار می شوند در وقت حامله داری خوف بلند دارند، برای همین البته از تحت نظارت دکتر گذرانیده بعد حامله دار شوند بهتر. خب تشکر زیاد. و اینجا من میخواستم معلم عزیز بابت با یک سوال به عنوان شما مراجعت کرده باشیم و شاید بیشتر نفران نیز نزد شما هم آیند، نزد طبیبانی گوییم دکتران امراض زنان نیز رفته باشند که گوییم این بی‌نسلی است، یعنی عائله دار می شوند، سالها می گذرد در آن عائله گوییم تولید فرزند به نظر نمی رسد، در بعضن حالت حتی بی‌نسلی سبب می شود که عائله های جوان گوییم بر می خورند و سبب های بی‌نسلی از چی سر می زنند معلمه؟ تشکر. البته این سبب بی‌نسلی برای جامعه ما این یک چون که میگویند و زیاد دارد، چون که اگر در عائله فرزند نباشد البته در همون عائله حس میکنند که گویا خرسندی نیست. برای همین البته سبب های بی‌نسلی بسیار زیاد است. البته بی‌نسلی هم از طرف زن هم از طرف مرد دیده می شود، یا اینکه زنهایی هستند که مثلا فرزند اول رو تولد میکنند بعد چندین سالها باز فرزنددار نمی شوند، علاقه این بی‌نسلی دوم درجه حساب می شود. برای همین البته برای بی‌نسلی رو طبابت کردن هم زن هم شوهر باید از نظارت دکتران گذشته همراه باید که طبابت گیرند، چون که بی‌نسلی چنانی که گفتیم از طرف هم زن هم مرد می شود. برای همین اگر زن و شوهر همراه طبابت گیرند همراه از تحلیل ها گذرند، این برای چنانی که میگویند برای طبابتشون هم آسان و برای تشخیص گذاشتن طبیبان نیز کمک میکنند. و خب اینجا معلم عزیز گفتیم این لحظه چون صحبت ما بابت مادر سالم نسل سالم است و چون اندیشه ها رو اطراف گوییم گذرانیدن مرحله های حامله داری ابراز نموده ایستاده اید و میخواستم فکر شما رو بابت تولید طفلان نیز شنویده باشیم. البته برای تولید طفل همه عائله باید که چنانی که میگن سرجم باشد، چون که اگر در عائله مثلا زنی حامله دار رو وقتی که سرجم شده باید در وقت از نظارت طبیبان گذرانیده اون غذاهایی که در وقت حامله داری باید که زنی حامله دار استعمال نماید در وقتش اگر قبول کرده شود، البته حامله داری به یگان عریضه اگر گذرد طفل در مهلت معین شده تولد به یگان نقصان البته تولد می شود. لیکن در تجربه کاری ما چنین حالتهای نیز دیده می شود که طفلان البته پیش از مهلت تولد می شوند. وقتی که پیش از مهلت تولد می شوند در وقتی و جمع نمودنی مثلا حالتهای زن معین کرده می شود که زن پیش از این نیز حامله داریش را پیش از مهلت تولد کرده است. وقتی که ما با زنها مصلحت میکنیم یا اینکه صحبت میگذارونیم و با ما میگویند که البته این حامله داری هم یکمین نیست، علاقه چهارم پنجم حامله داری من است که با چنین پیش از مهلت تولد کنی گذشته ایستاده است. برای همین این هم یک بیماری است معلمه یا نه؟ البته این بی سبب نیست، چون که
масалан агар ягон хел мо мегӯем ки ин албатта вобаста ба масалан кӯтоҳшавӣ гардани ки бачадон барои ҳамин мо маслиҳат медиҳем ки ин хел беморонро дар беморхонаҳои ва таваллудхонаҳои вилоятӣ таҳти назорати беморон истода ҳомиладоришон дар ҳамон ҷо гузаронанд беҳтар аст. Барои ҳамин мо бо чунин занҳое ки ба мо муроҷиат мекунанд пеш аз ҳомиладоршавӣ албатта бо табибони минтақавии худ суҳбат гузаронида баъд ҳомиладор шаванд беҳтар, чунки ҳар як навзоде ки пеш аз муҳлат таваллуд мешавад албатта дар оянда беориза намемонад. Барои ҳамин вай таҳти назорати духтурон мешавад. Барои ҳамин албатта зан агар ҳомиладориашро дар ҳамон муҳлати таваллуд агар таваллуд кунад беҳтар аст. инҷо маълима боз андешии шуморо мехостем атрофи як суоле шунавида бошем. баъзан нафарон мегӯянд ки набирии ман таваллуд шудааст 1 килою 800 грамм ва баъзан нафарон мегӯянд ки 2 килою 100 грамм тавлид шудааст ва ин чӣ гуна аст? албатта ин хел навзодон бисёр таваллуд мешаванд. ин хел навзодоне ки пеш аз муҳлат бо вазни кам таваллуд мешаванд албатта инҳоро дар ҳуҷраҳое ки барои чунин кӯдакони норасид ташкил шудааст дар шӯъбаҳои таваллуд дар ҳамонҷо нигоҳубин карда то он масалан вазни мӯътадиле ки бояд ба навзод бошад дар ҳамонҷо нигоҳубин мекунанд баъд дар ҷавоб дода дар ҷоҳои истиқомати худ таҳти назорати ҳамон духтурон мебошад. хуб инҷо маълуми азиз тасаввур кардем як зане таваллуд карданд тифлашонро ба даст гирифтанд ва вазифаи яъне духтурони амрози занона танҳо то таваллуд кунонидани тифл аст ё пас аз таваллуд низ бояд ана ҳамон заноне ки модар шуданд тавлид карданд бояд як моҳҳои муайян бояд зери назорати духтурон истода бошанд? албатта вақте ки таваллуд мекунанд дар шӯъбаҳои таваллуд баъди таваллуд низ он табибоне ки масалан таваллуд кунондан ё албатта таҳти назорати табибони амрози занона занҳо таҳти назорат мешаванд, чунки баъди таваллуд низ оризаҳо дида мешавад. ба модар ё ба тифл? ҳам ба тифл ҳам ба модар. тифл ҳам таҳти назорати табиби минтақавии навзод аст. занҳое ки баъди таваллуд албатта таҳти назорати духтурони амрози занона мебошанд. ташаккури зиёд. ва чун муаллима мо дар қисмати ниҳоии барнома истодем ва дақиқаҳое ки барои мо ҷудо шуда буд ба анҷом расида истодааст ва ман мехостам дар фарҷоми барнома бобати ғизохӯӣ ҳомиладорӣ низ истода бошед, чӣ гуна ғизо бояд бошад, чӣ гуна реҷа бояд бошад то оне ки наслҳо солим бошанд, фарзанду солим бошанд. албатта чуноне ки дар аввали суҳбат мо гуфта будем вақте ки занҳо то 12 ҳафтина масалан туршии ҳабҳои туршии фолатро истеъмол менамоянд албатта бо аминокислотаҳо бисёр бой аст ин ҳабҳо барои ҳамин то барои бенуқсон таваллуд кардан ҳаминро мо тавсия медиҳем. баъд бисёртар ғизоҳои ширин бисёртар тармева бисёртар масалан хӯрокҳое ки бо гречка тайёр карда мешавад бисёртар истеъмол намоянд. барои ҳамин мо ба занҳо тавсия медиҳем ки бисёртар ба ғизое ки дар вақти ҳомиладорӣ истеъмол мекунанд ба ҳамон аҳамияти зиёд дода шавад. масалан ҳозир мо шумо бисёр во мехӯрем ба занҳои ҳомиладорӣ ки хӯроки фастфуд мегӯем тез омода шаванда ҳамонҳоро истеъмол мекунанд. агар шароиташон боша ҳамонро камтар истеъмол кунанд ҳам барои тифлашон ҳам барои худашон бисёр хуб аст. ё ин ки нӯшокиҳои газдор бисёртар ҳозир масалан ҳаво баланд шуда истодааст занҳои ҳомиладор истеъмол мекунанд ҳаракат карда ҳамонҳоро кам истеъмол карда мана мо шумо ки дар фасли баҳор ҳастиму тобистон омада истодааст мана тармеваҳо худаш ҷудоан бисёр шудааст акун ҳамун нӯшобаҳое ки дар шароити хона тайёр мекунанд ҳамонро истеъмол кунанд беҳтар аст. ташаккури зиёд. ва хуб тамошобинони азизу арҷманд ин шом дар меҳмонии барномаи мо буданд муҳтарама
тухтабои ва манзура усмоновна, духтури амрози занонаи беморхонаи ноҳияви рақами 3 ҷамоати ҳайдар усмон. ва муаллими азиз, дар фарҷом агар гуфтание дошта бошед, марҳамат, имконият. албатта ба ҳамаи занҳое ки ҳомила доранд, ба он занҳое ки ҳомилагиро ба нақша гирифтаанд, хусусан ба ҳамаи занҳо пеш аз ҳама сиҳат саломатӣ хоҳонам, чунки саломатии зан ин саломатии оила аст. саломатии зан вақте ки зан тифл ба дунё меорад, ин саломатии ҷомеа аст. барои ҳамин ба ҳамаи шумо сиҳат саломатӣ, умри дароз, тансиятӣ орзу дорам. ташаккури зиёд барои иштирокатон арзи сипос мекунем. ва хуб, тамошобинони азизу арҷманд, бо умиди хонаободиву сарбаландӣ то барномаҳои дигар хайру хуш мекунем. тансияту хонаобод бошед. хайр.